ҷопон як кишвари аҷибест, ки дорои фарҳанги бой ва суннатҳои қадимист. Аммо ба намоишҳои телевизионии ҷопон назар афканед, чунин менамояд, ки девонатарин одамони дунё дар он ҷо зиндагӣ мекунанд. Япониҳо зиёд таҳсил ва кор мекунанд ва барои ҳамин барномаҳои телевизионӣ онҳоро бояд шод кунад, на ин ки тарбия. Барои ҳамин барномаҳои таълимӣ дар кишвари ҷопон чандон машҳур нест. Акнун шумо хоҳед дид, ки чӣ гуна барномаҳои телевизионӣ ба ҷопониҳо писанд меояд. Ман бовар дорам, ки видеоро агар то охир тамошо кунед, шумо дар рӯи фарши хонатон ба шикам афтидаву хандида мехазед. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. Дар канали мо обуна шуда зангlaро пахш намоед, як лайки дигар ва мо наворро сар мекунем. Рафтем. Агар шумо аз надоштани мӯи сар ва риш озурда гаштед, агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбеҳ шавед ва ё фарбеҳ ҳастед мехоҳед хароб гардед, агар шумо хунукӣ доред ва дар ҷойгоҳ ранҷ мебаред ва мехоҳед мардонагии худро бақувват кунед, пас ба ширкати Азия Маркет занг занед ва дороҳои гиёҳии табииро дастрас намоед. Саломатии шумо бойгарии мост. Рақамҳо дар рӯи экран. ба шумо маъқул аст, ки аз болои теппа поён равед. Ба назари ман барои ин духтарон ин як бозии дӯстдошта аст. Ба фикри ман ҳамоне бояд дар ин бозӣ ғолиб ояд, ки доираи сурхи костюм ба марказ наздиктар бошад. Аммо чӣ тавре ки дидед, иштирокчии якум ба пирӯзӣ наздик буд, вале дуюм имкон ҳам дошт, ки ба иштирокчии аввал ғалаба кунад. Аммо дар намоишҳои ҷопонӣ кам аз касе, ки аз бохташ ғамгин шавад, чунки ин рафти бозӣ ҷолибтар аст. ман ҳайронам, ки онҳо барои иштирок дар чунин намоишҳо чӣ қадар музд мегиранд. ман шахсан ҳеҷ гоҳ намехостам, ки дар чунин намоишҳо иштирок кунам. ман беҳтараш тамошо мекунам, ки чӣ гуна духтарон рақобат мекунанд. аз он ки ба онҳо каме омехтаи нофаҳмо бар рӯяшон мерезанд, бениҳоят ҷолибу диданист. шояд барои пирӯзӣ ба онҳо мукофоти хеле арзанда ваъда карда бошанд. шумо чӣ фикр доред? Дар комментария нависед ва мо роликро идома медиҳем. тасаввуре надорам, ки барои пирӯзӣ дар ин бозӣ чӣ кор бояд кард, аммо ба ҳар ҳол аз дидани ҷараён дар ин бозӣ лаззат мебарам ва дар намоишҳои ҷопонӣ ғалаба воқеан ҳам муҳим нест, балки ширкат дар бозӣ муҳимтар аст. ба фикри ман тамошобинон бештар дар ёд мегиранд хандаовартарин иштирокчии барномаро, на ғолиби онро. шумо бояд иқрор шавед, ки аллакай ба ҳеҷ кас тамошои бандкашӣ оддӣ аҷоиб нест ва ҳеҷ кас тамошо кардан ҳам намехоҳад. аммо зерпӯши занонаро агар дар сар кашида муҳориба кунанд, хело ҳам тамошобоб ва аҷиб аст. ҳамин тавр не, шумо танҳо дар чеҳраҳои ҷиддии онҳо нигаред. бениҳоят хандаовар аст. ман шуморо бовар мекунам, ки агар ин намоишро русҳо ихтироъ мекарданд, ба ин бандҳо қаддаҳои арақро ба он мебастанд. агар украинҳо, пас пораҳои сала, беларусҳо эҳтимолан картошкаро овезон мекарданд. аммо ҷопониҳо қоидаҳои ҷопониро талаб мекунад, бигзор зефирҳо бошанд. вақте ки шумо бо велосипеди сечарха савор шудед, чанд сола будед? 3 сола, 4 сола ё ки зиёди зиёд 5 сола? аммо ин бачаҳо калонсонтаранд, вале эътироф ҳам кардан ба маврид аст, ки вазифаи онҳо мушкилтар аст. онҳо на танҳо бояд педалро тоб диҳанд, балки обро, ки дар шлеми онҳост, нарезанд. дӯстон, шумо мехостед ба чунин намоиши телевизионӣ иштирок кунед. чунин ба назар мерасад, ки онҳо шиноварони оддӣ ҳастанд, ки ба об ҷаҳидан мехоҳанд ва онҳо дар ҳақиқат ҳам ҷаҳиданд, аммо ба об не. ба ҷои онҳо нуқсаҳои хурди онҳо бояд аввалин шуда ба марра расанд. иштирокчиён танҳо бояд ба тамоми қувва ба ин трубочкаҳо пуф кунанд. тамоман бозии нофаҳмо. ба фикри шумо чӣ дӯстон? комментария дар хизмати шумост. ба ин ду нафар қанноти шиноварӣ додаанд, аммо ба ҷои он ки ба об дароянд, дар ҳаво ҳаракат карда ва ба рӯи якдигар торсакӣ мезананд. дар тамоми намуди санъати ҳарбӣ рӯпӯш кардани рӯй бо дастҳо муҳим аст, аммо иштирокчиёни ин мусобиқаи девона аз чунин имконият маҳруманд. ҳамин ки онҳо рӯи худро бо дастонашон пӯшанд, онҳо фавран ба поён парвоз мекунанд.
рости гап ман қоидаҳои ин бозиро намедонам. Шояд касе ки аввал меақсад дар ин ҷо пирӯз мешавад ё шояд баръакс касе ки бояд истодагарӣ кунад ва дар охир атса занад. То ҳадди имкон ман ҳайронам ки ин бозингарон чӣ гуна машқ мекунанд барои иштирок кардан дар чунин мусобиқаҳо ва ягон тамрине вуҷуд дошта бошад ки атсаро доштанро омӯзӣ. хуб назариётатонро дар комментария нависед ва мо роликро идома медиҳем. ман фикр мекунам ки вақте япониҳо бозиҳои олимпии ҷаҳонро тамошо мекунанд ҳамаашон дилгирона фарёд мезананд, аммо ҳеҷ гоҳ бозиҳои худашон дилгирона намешавад. барои ҳамин ки каме бозиҳояшон фарқ кунад, як даванди оддиро танҳо бо либосҳои тубона мепӯшонанду халос. аммо шумо бояд иқрор шавед ки ин хелаш ҷолибтар аст аз оне ки танҳо даванд. баъзе намоишҳои японӣ аз ҳад зиёд хатарнок ба назар мерасанд, аммо шумо бояд хавотир нашавед. ин бача бениҳоят ба ҷои нарм афтод. ин бачаро ҳатто худи Брюс Уиллис бинад метарсад. танҳо бубинед ки ӯ чормағзҳои сахтро чӣ гуна мешиканад. ман ҳайронам ки оё ягон машқе ҳаст ки ба шумо дар ин бозӣ ғолиб шудан кӯмак кунад. фақат фикр накунед ки ман чунин коре кардан мехоҳам. фақат дидани тамринҳои ин бача шавқовар аст, ё ин ки не, ё ин ки беҳтараш тамошо накунем. шумо чӣ фикр доред? ин бозӣ тетриси инсонӣ номида мешавад. аз ҳама чизи муҳим он аст ки фигураи худро дуруст мувофиқи ин қолаб кунӣ, тавре ки шумо фаҳмидед дар ин кор як бадани боқуввату варзишӣ нақши муҳим мебозад ки гӯё ин ҷавон надошт. ин бачаҳо бешубҳа якхела фикр мекунанд. ман ҳеҷ гоҳ фикр намекардам ки дӯстии мардони ҳақиқӣ ба ин монанд бошад. хуб бубинед ки онҳо чӣ қадар вақтхӯшӣ мекунанд. дӯстон, шумо чӣ гуна бо дӯстони худ вақт мегузаронед? лутфан дар комментария нависед. партофтани гурз метавонад мушкилтар бошад, аммо қобилияти партофтани питса ба печи кӯтоҳ эҳтимол дорад ки дар зиндагӣ муфид бошад. бубинед ки ин марди ҷопонӣ чӣ гуна моҳирона ва ба осонӣ аз уҳдаи ин кор мебарояд. дар ин бозӣ ба иштирокчиён лозим омад ки як қатор муаммоҳоро ҳал кунанд. сценарияи ин бозӣ пешгӯинашаванда буд. дар натиҷа бозингароне ки тавонистанд поршенро дар вақташ ба даст гиранд ғолиб омаданд, боқимонда ба варта париданд. онҳо гумон намекарданд ки чӣ чиз онҳоро дар пеш интизор аст. занҳои аврупоӣ ки фаъолона барои тани зебо мубориза мебаранд, ҳеҷ гоҳ занони ҷопониро намефаҳманд ва намефаҳманд ки намоишҳои онҳо чӣ маъне дорад. бале, онҳо худи ҳаёти ҷопониҳоро ҳатто намефаҳманд. дар ниҳоят ман намедонам ки ин мусобиқаҳо чист ва намедонам ки чӣ кор бояд кард барои пирӯзӣ дар ин бозӣ. аммо ман аллакай мухлиси ҳар як иштирокчии ин бозӣ ҳастам. шумо чӣ? 对，确定吗？是不是？哦，他好忙哎。истед, ман фикр мекунам ки ба ҳаяҷон омадам. ҳоло ман акнун як иштирокчии зебои дӯстдошта дорам. ман барои ин иштирокчии зебо мухлисӣ хоҳам кард ва фарқ надорад ки ин бозӣ чӣ маъне дорад. акнун аз ин баъд намоиши дӯстдоштаи ҷопонии ман ҳамин аст.会折到，会折到。对对，哎，他也很聪明哦。